бехабар намонен. Скидкаи грандиозный бад рафтестай. Як мағоза маҳкам мешава. Ҳозир шумо суроғаша мефаҳмонам. Нигоҳ кунед. Аз ӯ тараф циркай ина бинен. Рӯ ба рӯи Амонатбанк Гулистонда мағозаи Офарин. Диден ба осонӣ пайдошон мекунен. Хулас рӯ ба рӯи Амонатбанк ин аз раи тарафан 70% тамоми борошонда скидка. Мағоза маҳкам мешава. Барои ҳаваи дӯстони азиз успед кунен, бихезен биён. Ҳамаи борошон барои инамхе эксклюзиви брендови, барои фасонай духтаро. Аз ин размери майда сар мешава. Ина нигоҳ кунед чӣ хуб бисёр овардаган. Аз размери майда сар мешава то подростковира духтаронаям писаронаям астай. Бори дигар такрор мекунам. Тамоми борошонда 70% ягон ҷода гуфти гапо ин қадар скидкаи калон намекунанд. Лекин мағозаи Офарин анамхел скидкаҳои грандиозни пешниҳод кардагай барои муштариҳо метавонен сразу бихезен биёен барои фарзандотон анамхел борои брендовира 70% бори дигар такрор мекунам. Ҳамаш борои қиматиай, ҳамаш борои туркию гуланҷо сифатҳои оли брендвиёшай ина марамат капег меафтае 70% скидка кардаган. Духтаро суроғара фаҳмондум марамат. Ами видеора то охира тамошо кунен. Духтаро раҳмат меген. Нигоҳ кунен мағозаи брендови маҳкам шудестай. Ина нигоҳ кунен 395 сомона двойкаи поло оригинал 118 сомон мешава. Бовар мекунен. Навора то охира так тамошо кунен. Ҳамаш бори брендай, ҳамаш борои фасонакай скидкора бинен 70% арзон шудагай. Ина 285 сомона двойкачаи хишу чанд сом? 85 сомони пирчая бурнишонте. Нигоҳ кунен 85 сомон двойкара дестен хишу гиша. Ҳамаги 85 сомони. Хулоса духтаракоти дестен анаи моделша бубинен. Ҳамаш бо размерои хушрӯвай, размерои камёфтай. Манаи чанд буд? 385 сомонаи двойкай. 115 сомон духтаро двойкай духтаро. Ира бинен охи бурд мекунен, раҳмат меген. Барои ки хели нарх дига ягон ҷода намеёвен. Мағозаи Офарин маҳкам мешавад. Ҳамошобино успед кунен. Инами чӣ боре доранд бори брендай 70% качествои люкс 70% арзон шудага. Ина биёен бо нархи дастрастарин харидорӣ кунен. Ҳами чанд сум боша? Хушрӯчае духтаро хулас ки инами ҳам 70% скидка. Инаи тарафа бинен ҳамаш. Ина 375 сума чанд сумай? Двойка 112 сомон двойка духтаро бурукша бинен чӣ хушрӯ 112 сомон ҳамаги. Анаки и тарафа нигоҳ кунен. Инамҷа ҳамаш борои брендай, ҳамаш борои фасонай нигоҳ кунен. Мактабишам астай, ина размерои калонам астай, подростковиам мақсад ҳама намудаш 70% скидкае ҳамаш бори брендай. Успед кунен бихезен биёен. Суроғара аки гӯш кунен. Гулистон рӯ ба рӯи Амонатбанк. Инами мебиёен, ин сир нарафта. Хулас Гулистон рӯ ба рӯи Амонатбанк мағозаи Офарин. Хушхабар духтаро мағоза маҳкам мешава 70% скидка рафтестай. Нигоҳ кунен ҳамаш бори брендай, ҳамаш борои фасонай. Нигоҳ кунен 255 сомона намхе киртачои бренд. Ҳозир скидка ка чанд сом? 70 сомон. Бовар мекунен 70 сомон. Анаи моделакша нигоҳ кунен иш 295 сомон буда. Скидка ка чанд сом? 80 сомон. Инам ҳами хел духтаро нигоҳ кунен. Анаи двойкача чанд сомай муслинаки оригинал тройка будай бо и духтаро нигоҳ кунен. Пеш нархиш 235 сомон. Ҳозир скидка кати 70 сомон. 70 сомоне духтаро мағозаи Офарин маҳкам шудестай. Борои мағозаи Офарин чӣ хеле медонанд муштариҳо. Ҳамаш бори оригиналай, ҳамаш бори брендай. Марамат 70% нархе ки дар ягон ҷои хеле скидка нестай. Тамошо бино 70% беҳад арзон кардаган мағоза маҳкам мешава. Барои писаракотонам, барои духтаракотонам биёин бори бренда бо нархи дастрас харидорӣ кунен. Суроғара гӯш кунен тамошо бинони азиз. Гулистон даян инами цирк нарафта Гулистон рӯ ба рӯи ина нигоҳ куненда сайр раҳда рӯ ба рӯи Амонатбанк. Ина марамат мағозаи Офарин двойка тройка ина подросткови хулас чизе мегирен 70% айпояфзол сар карда ба либоси мактабию дигар ҳамаи борошонда 70% скидка сар додаган. духтаро бори дигар такрор мекунам мағоза маҳкам мешава. успед кунен инамхе боракои хушра биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен. мағоза маҳкам мешава. Тамошобинони азиз нигоҳ кунен аз 99 сомон сар мешава борои бренд. Я бурак биненда иҷода 500 сума 600 сомоноям 70% скидка шудага. ина скидка кати аз 99 сомон сар мешава. бовар мекунен нигоҳ кунен иқа хушрӯча ина моделакора дидестен ина 400 сум боша мисол 70% ша минус кунен мебинен чанд сум мешава. 500 сума ша мисол минус кунен мебинен ки чанд сум. хоҳарҷон ира бинен чӣ хушрӯча 1000 сомона биёша мисол 1000 сомона кирта инам платьёи фасон агар 70% скидка шуда боша ҳамаги 300 сомон афшидагай. беҳад аксияи зур кардагай мағозаи Офарин бо ҳамаи борошон бори брендай борои фасонай нигоҳ кунен эксклюзивняи ҳар ҷода нестай. успед кунен духтаро дига фаъолият намекунанд мағоза маҳкам мешава. барои ҳавай 70% скидка карда
рафтаган тамоми борошонда байлни кирто либосои мактабӣ ҷоравак ҷопӯшак мақсад тамоми намудаш ҳам барои духтарако ҳам барои писаракотон 70% скидка шудага хатон на минус плюс кунен бинен да ина мисол чизе ки ҷое ки 1000 сум да харид мекунен иҷада 300 сум мешава вақте 70 сум да мисол вақте 70% скидка шуд хулас духтаро мағозаи офарин ҳамаи шуморо интизораи ҳози суруғашона мефаҳмонам диден навора бихезен биёен аллакай иҷода гирифтесия нигоҳ кунен да чӣ қадар борои хушрӯ бисёрай ҳамаш бори брендай ина мино 70% рафтаган ҳамаш суруғара гӯш кунен гулистон тамошобино цирк нарафта рӯ ба рӯи амонатбанк ино ҳами гулистонда худаш даян мағозаи офарин якум ошёна инами борои бренда дидестин ҳамаи ҳамино 70% скидка шудаган ина барои маълумоти бештар рақамошон ҳастай дар рӯи экран занг бизанен ё бихезен биёен ваҳ тамошобино ана ира акция меган нигоҳ кунен скидкаи грандиозный мағозаи брендови бай кардестай маҳкам кардестай 70% скидка кардагай дар тамоми борошон аллакай ма бори тирамоҳинара шумода нишон додестам иҷада тирамоҳинарам доранд тобистоная мақсад барои мактабам барои ҷоравакам хулас ҳамаи чӣ доранд хостум ироликда фақат инам хеле витриёвкаву двойкаву дигар чизошона нишонсим 70% бори бренд 70% арзон шудагай духтаро беҳад нархошон дастрас шудагай бори качественӣ на касе ки ёра гирифтагай хичон медонанд ки чанд сума борай дӯстони азиз 70% арзон шудагай успед кунен и хеле скидка дига намеёвен ягон ҷода манам мағозаи офарин биёен тамоми борошон 70% скидкаи грандиозни кати пешниҳод шудагай духтарона писарона ҳар он чизе мегирен 70% ая скидкаш анаки суруғара гӯш кунен тамошобино цирк рӯ ба рӯи амонатбанк ино гулистон даян тамошобино ина марамад якум ошёна мағозаи офарин хушругӣ буракора бинен двойка тройка иҷада бо либосои мактабӣ костюм сарафан платья мақсад чизе мегирен ҳамаш 70% скидка кати рафтагия инаи тарафа биненда чихе бор бисёрай ҳамаи ҳами аллакай гирифтесиян гуфти гапо ликвидатсия товаров рафтеста инами тамоми борора тоза кардесиян успед кунен шумоям биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен асе либосои мактабӣ нахарида буд ку бурд мекунен духтаро бори турецки бори брендови сарафанчикое ки 300-400 сомон айку 80 сум 90 сум 100 сум 120 сомон шудагай бовар мекунен ҳамаш бори туркӣ мағоза маҳкам шудестай 70% кори шухӣ нестай тамошобино 70% анам хе бори бренд арзон шудагия марамад метонен тамошобино ира бинен иша ижда хушва дигаришам нишонте ира бинен мадилакора хай дидестен касе харида бошанд ку биёен бо бигирен баро ки хели нархи ягон ҷода намеёвен мазза карда кӯдакотон мепӯша ира бинен хуч хе необычный бои фасонаки хушрӯвакай 80 сум 90 сум 100 сум 120 сомон скидка кати ҳами сарафанои 350-400 сум анам хели нарх меафта хулас ина нигоҳ кунен аз ами размери майда сар карда ҳатто то размерои калона доранд духтаронаям ҳастай намисол сарафанчик писаронаям костюм бруку дигар ҳастай тамошобино мағозаи офарин ин мағозаи брендовие ки 80% борошон бори Туркия 20% бори Гуанчжоу ина марамад ҳози ки маҳкам мешава духтаро инами тамоми борошонда ина костюм брукора бинен чихе хушрӯй тамоми борошонда скидка эълон кардаган 70% кори шухӣ нестай 70% вақте шумо харид карден мисол да 1000 сомон да харид карден шумо гӯё ки 300 сомон метиҳен мучени 1000 сум харид мекунен гӯё 300 сомон яъне 70% арзон шудагай иҷада на танҳо либосои мактабӣ нигоҳ кунен двойкои фасон тройкои хушрӯ ин иҷа либосои ганда хушрӯ ҳамаи ҳами 70% скидка суруғара гӯш кунен гулистон тамошобино рӯ ба рӯи амонатбонк мешава марамад цирк нарафта ина ба осонӣ пайдошон мекунен мағозаи офарин